Yakov Kabut, Yakov Sur. Yakov Sur, Yakov Sur. Вайнак дар татами рақами 2 Носиров Оятулло шаҳри Туз кунҷи сурх шлеми сурх ва Миратов Исоқ Эволюшн кунҷи кабуд шлеми кабуд муҳориба мекунад. Маромад. ба татами рақами 2 тайёрӣ мебинад дар вазни 40 килограмм варзишгарон Назаров Ҷумабек толори варзишии шаҳри Туз кунҷи сурх шлеми сурх ва Мунавваров Муслимҷон толори варзишии Боймуродов кунҷи кабуд шлеми кабуд. Назаров Ҷумабек шаҳри Туз кунҷи сурх шлеми сурх ва Мунавваров Муслимҷон кунҷи кабуд шлеми кабуд. Як хол кабут, як хол сурх. Як хол сурх. Як хол кабут. Як хол кабут. Шаш сония. Як хол кабут. وقت با انجام رسید. در این کوروزمای به حسابی 5-7 غالبیت با ورزشگر از کنج سرخ محمدی محمد اولوشن دادنش.